чайотай ҳаррӯз худ дар бадам задай Украина ҷанг разбор иё да қайд набудан дальши яка чӣ меша оқибат ба хайр боша ғариб бачаҳои тоҷик худо зинда бошанд як хелеш бекор будан як хелеш нимкор будан ҳамара маҳкам кардан иё шамъаи кор мондан паҳ азобои ғарибӣ шукронаи те аллоҳ ки ба ватан соғ баргардонӣ фақат амирам мехом ки як бор ма бибинам отаво чама бобо момава ҷияна додар хоҳарома ма ганда ёчон кардам ҷураву ҳамсинфома ҳамсояву хеше табор ватанҷон тоҷикистона ки иҷа намеброя ба нимсанги ватанам ғарибо бо эҳтиёт бошем фақат бикунен сабр кадоме ай бародарон да ғариби ай ман хафаян узр мепирсам ай ҳамаи шумо бибахшен мара била меброи кӯча меқапанед росфе мее занг мезани исуус ягон баҳонарам нест бадай уҷа мебаранед хиди тоқада як ҳуҷра руста мегузарони суд видварения ай россия даҳ рӯз вақт метиянед ки биброи бирая иҷа дига илоҷ нест ҳама ба умеди тианда уҷа ки ту кор кунӣ сумрой кунӣ хонара обод кунӣ ҳеҷ ка даста намегира вақте меғалти дар қинӣ акад хоб хидет бекор додарет боша студент падар модарет бекор бобо бипи пенсионер иёра ки мехона ҳамаш ба умеди тиан хоҳарет ба шураши дар фикри ту бошад да хурдан кай бас мекунӣ ту бача камтар тиран фикр ки ба корои ғари даст назанай по мезани ту хоҳари майдаки дирӯз пага мерава синфи як мара бибахшенамад и тақдири маҳамияй 8 сола михе гузашт дар шаҳри бегона очам занг мезана бачам ёд кардам та хебиё хона очаҷон зиқӣ накуне да хоки потон садқа миём иншааллоҳ хона мебинем бачаҷонтона аҷоибай ба худо оғӯши падару модар ҷанги разбор кунӣ да як авли байни якаву додар ин як давраи кӯдакие ба худо бовар куне намедонам чӣ хе фаҳмонам ай ватан берун нарен ғарибое ки дурай ватан дурай падару модар азоби ғарибӣ қиндай те чӣ медонӣ бародар кадоме ай ватан дурай умедона худаш азоби шиканҷа да берин ба як либоси тинак ғарибо зинда бошен дуогӯем муддақтон иншаллоҳ ҳамаш хуб меша бармегарден ҳаматон